ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо ламираж нишон диҳам, ламиражҳои новинкара ки санги зиёд доранд. Ҳамино агар сангаш камтар бошад ва ё арзонанд. Ана ин сангое ки шумо мебинед хамилёнай ва беҳад наздик задагиай сангош. Ино 130 сомон донада. Оптумда бо арзон мешавад. Марҳамат ламиражҳои намхе саб букаки новинкаян. Ина и сирхш зард дора, сирх дора. Агар дар хотир дошта бошад, ин нусхаҳои шифонанд. Аз ино шифонашона ман видео карда будам тобистонда. Ҳозир бошад шолкошона видео карда будем. Ҳозир бошад амхе ламиражда омадагиай. Ламиражи материали резинкаяй. Бисёр вақт мепурсед ки чияй баъзеҳо. Пас материалш резинкаяй. Хулос бинед чӣ қадар гулои хуш омадагиян. Рангошонам беҳад фасонанд. Ина санги хамилёни наздик 130 сомонай. Доставка дорем. Каседа дар кор бошад нависед, бо ма пура доставкара мефаҳмонам. Кадомеш ки ҳамхел сангаш наздикай, ҳамхелияй нархошон. Донада 130 сомонӣ. Оптумда бо арзон меша. Ина и розовишам бинед, нежна розовияй. Хушрӯбай. Пудрови рангайда. Ана баъд сиёҳ да аҷоиб фасон омадай. Ана ин сиёҳшам хушрӯ. Касоне ки рангои торика нағз мебинанд, бинед чиқа нусхаи зури фасони новинка. метавонед аз анамино дархост кунед.